Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати вақтро аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар шаҳри Душанбе. рӯзҳои истироҳатии ҳафтаи сипаришуда 6 шаҳру ноҳия бо намоиши дастоварду чорабинҳои ҳунарӣ меҳмони пойтахт буданд. кӯшиш ба харҷ медиҳем ки насли наврасро дар роҳи дуруст, дар роҳи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намоем. идомаи тадбирҳои ободониву созандагӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт. ин ҳафта сокинони маҳаллаи гулпарвари ноҳияи Фирдавсӣ фаъол буданд. таҷлили рӯзи касбии кормандони соҳаи коммуналӣ дар пойтахт. истиқболи ин сана дар корхонаи воҳиди давлатии обу корезии Душанбе. дар самти таъминоти аҳолии шаҳри Душанбе бо оби нӯшокӣ корҳоро тақвият мебахшем. бо мақсади ташвиқу тарғиби тарбияти солим ва таъмини оммавияти варзиш, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи баргузор намудани 15-умин чемпионати Осиё оид ба кураш дар шаҳри Душанбе ба имзо расидааст. Дар асоси ин қарор рӯзҳои 13-14 июни соли 2026 дар муассисаи давлатии қасри теннис ва маҷмаи варзишии обии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе 15-умин чемпионати Осиё оид ба кураш баргузор карда мешавад. нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ва баргузории 15-умин чемпионати Осиё оид ба кураш ва ҳайати кумитаи тадорукот тасдиқ шудааст. ҳамзамон муовини якум, муовинони раиси шаҳри Душанбе, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе, роҳбарони сохторҳои марбутаи дастгоҳи раиси шаҳр ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе вазифадор шуданд ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдори ҷумҳуриявӣ барои дар сатҳи баланди ташкилӣ гузарондани чемпионати зикршуда чораҳои зарурӣ андешанд. рӯзҳои истироҳатии ҳафтаи гузашта дар боғҳои шаҳри Душанбе рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои мамлакат оғоз гардиданд. рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои мамлакат то 20 августи соли равон бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ва якшанбе дар боғҳои фарҳангию фароғатии шаҳри Душанбе доир мешаванд. гузориши ҳамкоронамон аз баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳри Конибодом дар боғи Ирами шаҳри Душанбе омода гардидааст. 7 июни соли 2026 дар боғи Ирами шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзҳои фарҳанги шаҳри Конибодом бо шукӯҳ шаомати хос баргузор гардид. меҳмонон ва сокинони пойтахтро дар даромадгоҳи боғ, гӯшаҳои намоишӣ ва ороишёфтаи шаҳри Конибодом истиқбол гирифтанд. дар онҳо намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти кишоварзӣ, дастранҷи ҳунармандон ва дигар дастовардҳои иқтисодию фарҳангии шаҳр ба маърази тамошо гузошта шуданд. қисмати ҷолибтарин ва сертамошобини чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ба ҳисоб мерафт. дар ин гӯша ҳунармандони шаҳри Конибодом маҳсули дастони худро пешкаши тамошобинон намуданд. бо унвони ҳунарманд намунаҳои зебои қуроқдӯзӣ, шерӯздӯзӣ, чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, атласу адрасбофӣ ва дигар навъҳои ҳунарҳои қадимии тоҷиконро намоиш доданд. ҳар як маҳсули пешниҳодшуда аз маҳорати баланди ҳунармандон ва эҳтироми онҳо ба мероси фарҳангии миллат шаҳодат медод. рӯзҳои фарҳангӣ шаҳри Конибодом дар шаҳри Душанбе баргузор гарда истодааст ки бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва мо маорифчиёни шаҳри Конибодом бо тамоми дастовардҳое ки бахшида ба 35-солагӣ аст ҳамаашро дар маърази тамошо гузоштем ва мо кӯшиш мекунем ки дар ин 35 сол он дастовардҳое ки буд ва дастовардҳое ки мешавад дар ин санаи таърихӣ, дар соли таърихӣ ба ҳамаи он то охири сол ноил гардем, боз ба дастовардҳои нав ба нав расем ва албатта ҳамаи ин дастовардҳо бо таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати соҳаи маориф аст ва мо дар навбати худ ба ҳамаи ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат ҷавобан кӯшиш ба харҷ медиҳем ки насли наврасро дар роҳи дуруст, дар роҳи ватандӯстиву хештаншиносӣ тарбия намоем.
ҳамчунин усулҳои мардумӣ бо маҳорати хос намунаҳои кандакорӣ, оҳангарӣ, чӯбтарошӣ, заргарӣ ва дигар ҳунарҳои сунъатиро ба мараз гузошта раванди омода намудани баъзе аз маҳсулотро бевосита пеши назари меҳмонон нишон доданд. Ин бахш таваҷҷӯҳи махсуси меҳмонон бахусус ҷавонон ва сайёҳонро ба худ ҷалб намуд. Дар гӯшаи кадбонаҳои шаҳри Конибодон бошад, намудҳои гуногуни маҳсулоти миллӣ ва анвои нонӣ ба намоиш гузошта шуданд. Нону кулчаҳои гуногун, фатир, қалама, чапоти, самбуса, шириниҳои миллӣ ва дигар маҳсулоти аз орд омадашуда ҳусни дигаре ба чорабинӣ бахшид. Кадбонаҳо ҳамчунин усулҳои омода намудани баъзе таомҳои миллиро шарҳ дода ба меҳмонон аз анъанаҳои қадимаи дастархондории мардуми тоҷик маълумот пешниҳод намуданд. дар чорабини чунин намоядагони соҳаи маориф, ҷавонон, варзиш ва дигар сохторҳои шаҳр фаъолона ширкат намуда дастовардҳои худро муаррифӣ карданд. Намоиши асарҳои иҷодии хонандагон, маҳсули корҳои дастии ҷавонон ва дигар иқдомҳои фарҳангию маърифатӣ диққати иштирокчиёнро ба худ ҷалб намуд. Баъд аз тамошои намоишгоҳ, чорабинии бошгоҳи фарҳангӣ оғоз гардид. Зимни суханронии муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбару Дилзода ба сатҳи баланди омодагӣ, ҳунари волои ҳунармандон ва фарҳанги ғании мардуми шаҳри Конибодон баҳои баланд дода, баргузории чунин чорабиниҳоро дар таҳкими ваҳдати миллӣ, эҳёи анъанаҳои мардумӣ ва муаррифии фарҳанги тоҷикон муҳим арзёбӣ намуд. این هنرهای مردمی صد ساله از بابا اوچه‌های با کلانون به ما میراث گذاشته، از ما من فرزندان میراث گذاشته شدن، نازکی دارد. من مثلا برای همین نواد ما تا 8 روزه نواد را تیار میکنیم. اول میپزیم با کمتر دم میتیم 3 روز 4 روز او چکه میکنیم. انا میخواد که همین نواد احتمالاً مثلا همین روز سر کرده باشین، روز دوشنبه پاتیم یا آمدگی دوشنبه نواد تیار میشه. ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳри Конибодон бо суруд таронаҳои дилнишин, рақсу саҳнаҳои ҷолиби консертӣ хотири сокинону меҳмонони пойтахтро болида гардониданд. Барномаи консертӣ аз сурудҳои ватандӯстона, таронаҳои халқӣ ва рақсу оҳангҳои миллӣ иборат буда фазои донаро ранги тоза бахшид. Рӯзҳои фарҳанги шаҳри Конибодон дар боғи Ирами пойтахт дар фазои тантанавӣ ва рӯҳияи баланди ватандӯстӣ баргузор гардида, барои сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе лаҳзаҳои хотирмонро ҳадя намуд. ҳамзамон дар боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатӣ чорабинии рӯзҳои фарҳанги ноҳияи Ҷайҳун баргузор гардид. Дар доираи ин чорабинӣ намоиши молу маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумии ин ноҳия пешниҳоди сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе гардонида шуд. ҳадафи шиносоӣ аз фарҳангу санъат ва ҳунару дастовардҳои мардуми ноҳияи Ҷайҳун садҳо сокини пойтахтро воруди боғи фарҳангию фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ намуд. ҳунарҳои гулдӯзӣ, нақшу нигораҳои мунаққаш, атлас, адрас, чакан, маҳсулоти аз чӯбу оҳан сохташуда, таомҳои миллӣ ва дигар ҳунарҳои дастӣ ки аз таваҷҷӯҳи бонувон ба рушди ҳунарҳои мардумӣ бозгӯ мекард, макони баргузории чорабиниро зиннати афзун бахшед. بعد از توجه زیاد محترم جناب عالی پرزیدنت کشور ما به هنرهای مردمی زنان و بانوان ناحیه جیهون نیز به این هنرها بیشتر توجه نمودند و چگونه که شما میبینید روی میز ما همه هنرهای مردمی بانوان و زنان ناحیه جیهون میباشد. این هنرها برای هر کس جالب دقت بود. نمایش دهها نامگوی محصولات کشاورزی، استفاده خوب زمین و تدبیرها در مسیر سهم گذاشتن به تطبیق امنیت اوضاع‌قواری در ناحیه جیهون را ثابت می‌نمود. طبق معلومات در ناحیه 17635 گکتار زمین کرامی آبی است که استفاده خوبی آن کشاورزان را همساله به گرفتن حاصل نمونوی دستیاب می‌کند. ناحیه جیهون از لحاظ کشت و گرفتن حاصل خوب از محصولات پیاز، سبزی، پالزی و میوه‌های سیتروسی یکی از ناحیه‌های نمونوی در ولایت ختلان است. فراوانی حاصل از این نوع محصولات باعث آن شده است که پس از تامین بازارهای داخلی صادرات نیز به راه مانده می شود. به حالت امروز شماره جوانان 69940 نفر را تشکیل نموده، حصه آنها در پیشبرد مهمترین بخش‌های دولتداری نظررس مشاهده می شود. بیشتر از 145 انشاءات ورزشی ناحیه از جانب این نیروی آینده‌ساز خوب استفاده شده با اشتراک نمونوی در مسابقه‌های سطحی بلند وطن محبوب تاجیکستان را شایسته معرفی می‌کنند. خزینه ورزشی ناحیه جیهون را امروز ده‌ها مدال و جایزه‌ها زینت می‌دهند که میان آنها 3 مدال طلا از رشته زیودو بوده از مسابقه‌های سطحی بین‌المللی وارد کرده شدند. اهل فرهنگ ناحیه با اجرای سرود و ترانه‌های دلشوق فضای این گوشه پایتخت را باز هم ادانه کردند.
ҳафтуми июн бо мақсади муаррифии таъриху фарҳанг, расмоинҳои миллӣ ва дастовардҳои иҷтимоию иқтисодии шаҳри ваҳдат дар боғи фарҳангии фароғатии Низомиддин Алишери Навоии шаҳри Душанбе рӯзи фарҳангии шаҳри ваҳдат бо шукӯҳ шаомати хос баргузор гардид. Тафсилоти бештари ин чорабинӣ дар гузориши навбатии барнома. дар доираи чорабиниҳои фарҳангии ҷумҳуриявӣ бахшида ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар боғи фарҳангию фароғатии Алишери Навоӣ рӯзи фарҳанги шаҳри ваҳдат баргузор гардид. дар чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, аҳли фарҳангу ҳунар, сокинону меҳмонони пойтахт иштирок намуда бо дастовардҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва фарҳангии шаҳри ваҳдат аз наздик шинос шуданд. дар даромадгоҳи боғ намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дастранҷи ҳунармандони шаҳр ташкил карда шуд. дар намоишгоҳ маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ, маҳсули коргоҳи истеҳсолӣ ва намунаҳои беҳтарину ҳунарҳои миллӣ ба маърази тамошо гузошта шуданд. дар пойтахти азизамон шаҳри Душанбе рӯзҳои фарҳангӣ вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурии азизамон баргузор гашта истодааст, ки бахшида ба 35-солагии ин ҷашни бузурги миллии тоҷикон мебошад ва дар радифи тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии азизамон сокинони шаҳри ваҳдат бо ҳисси баланди ватандӯстӣ, худшиносию хештаншиносӣ дар яке аз боғҳои зеботарини пойтахти азизамон, боғи фарҳангии фароғатии Низомиддин Алишери Навоӣ, рӯзҳои фарҳангии хешро баргузор гардонид. меҳмонон ҳамчунон бо намунаҳои чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, кандакорӣ ва дигар ҳунарҳои анъанавии мардуми шаҳри ваҳдат шинос гарда ба маҳорати ҳунармандони шаҳр баҳои баланд доданд. таъкид гардид, ки баргузории рӯзҳои фарҳанги шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ барои ҳифз ва тарғиби арзишҳои миллӣ, эҳёи анъанаҳои мардумӣ ва муаррифии имкониятҳои фарҳангиву иқтисодии минтақаҳои кишвар заминаи мусоид фароҳам меорад. ин гуна чорабиниҳо ҳамзамон ба таҳкими ваҳдати миллӣ, густариши робитаҳои фарҳангӣ ва муаррифии дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ мусоидат менамояд. дар анҷоми чорабинии ҳунармандони шаҳри ваҳдат барномаи фарҳангии консертӣ манзури иштирокчиён намуданд. сурудҳои ватандӯстона, таронаҳои мардумӣ ва рақсҳои миллӣ ба чорабинӣ ҳусни тоза бахшида, табъи ҳозиринро болида гардониданд. фаъолияти бо низоми тамоми бахшҳои ҳаёти ҷомеа ва рӯзгори аҳолӣ аз таъмини оби бо сифати ошомиданӣ вобастагии зиёд дорад. дар ин самт кормандони соҳа ба таври шабонарӯзӣ заҳмат мекашанд, ки кори хеле душвору пурмасъулият маҳсуб меёбад. бахшида ба рӯзи касбии кормандони соҳаи коммуналӣ дар корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе чорабинӣ баргузор гардид. тафсилоти бештар дар ин бора. дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид ҳамасола якшанбе 1 моҳи июн рӯзи кормандони савдо, адои хидмати маишии аҳолӣ ва хуҷагии манзилию коммуналӣ қайд карда мешавад. вобаста ба ин дар корхонаи воҳиди давлатии обу корези Душанбе бо иштироки роҳбарият ва кормандон чорабинӣ баргузор гардид, ки дар он атрофи саҳми кормандони соҳаи коммуналӣ бахусус обтаъминкунӣ дар ҳаёти рӯзмарраи ҷомеа ибрӯзи назар карда шуд. зимни суханронии роҳбари корхона таъкид гардид, ки рушди соҳаи коммуналӣ яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат ба ҳисоб меравад, зеро сатҳу сифати зиндагии мардум, тозагии муҳити зист, таъмини оби тоза ва хизматрасонии коммуналӣ ба таври мустақим ба фаъолияти ҳамин соҳа вобаста мебошад. ҳамзамон иброз гардид, ки таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти шаҳри Душанбе ба масъалаҳои обтаъминкунӣ, навсозии шабакаҳои муҳандисӣ, беҳтар намудани сифати хизматрасонӣ ва ҷорӣ намудани технологияҳои муосир барои пешрафти фаъолияти корхона такони ҷиддӣ мебахшад. дар ин замина як қатор корҳои назаррас аз ҷиҳати баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ амалӣ гардидааст. аз ҷумла таъмири асосии бинои маъмурии корхона анҷом ёфта, дар истгоҳи обтаъминкунии Наврӯз 2 адад чоҳҳои амудӣ ба истифода дода шуд. ҳамзамон тибқи нақша пешбинӣ шудааст, ки бо истифода аз маблағҳои корхона то 10 адад чоҳҳои нави амудӣ мавриди истифода қарор дода шаванд. дар баробари ин рушди бесобиқаи шаҳрсозӣ дар пойтахт, афзоиши аҳолӣ ва васеъшавии инфраструктур талаб мекунад, ки хатҳои муҳандисӣ, обтаъминкунӣ ва кӯрезӣ боз ҳам мустаҳкам ва устувортар карда шаванд. дар ин самт корҳо мувофиқи нақша идома доранд. фаъолияти рӯзмарра аз кормандони соҳа масъулияти баландро талаб мекунад.
کارمندان ما در سمت ساحه کمونالی به نهایت زحمت‌های مشکل دارند. اگر فرض کنیم که در خانه‌مون 1 ساعت آب نباشد، ما چقدر به تشویش‌ها دچار می‌شویم. البته کارمندان ما خدمت‌های شبانه روزی دارند. برای برطرف کنی صدمه‌ها، برای تامینات آب نوشاکی پیوسته در خدمت اهالی شهر دوشنبه میباشد. ما کارمندان کارخانه واحد دولتی آب و کاریز دوشنبه من بعد نیز در سمت تامینات اهالی شهر دوشنبه با آب نوشاکی کارها را تقویت میبخشیم. در انجام چاره‌بینی همچون رمز احترام به مهنت صادقانه و زحمت‌های شبانه روزی از جانب رهبریت کارخانه واحد دولتی آب و کاریز دوشنبه به یک قطار کارمندان فعال افتخارنامه و تحفه‌ها تقدیم کرده شد. کارمندان از این قدر شناسی رهبریت کارخانه به مناسبت روز کسبی روح بلند گردیدند. کارهای آبادانی و سازندگی در شهرک و محلهای پایتخت در سطح ضروری جریان دارد. ضمناً با استقبال شایسته از جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، تعمیر راهها در ناحیه‌های شهر دوشنبه اوج و صورت تازه پیدا نموده است. گزارش نوبتی برنامه با پیگیری کارهای آبادانی در ناحیه فردوسی آماده شده است. иқдомҳои неку созанда ва ташаббусҳои ободонӣ дар сатҳи зарурӣ ҷараён дорад. зимнан дар арфаи таҷлили 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар маҳаллаи гулпарвари ноҳияи фирдавсӣ корҳои ободониву созандагӣ вусъат ёфтааст. бо ташаббуси сокинон ва соҳибкорон ва бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ, таъмири роҳҳо ва муфашкунии кӯчаҳои маҳалла роҳандозӣ гардид. масъулин мегӯянд ки ҳадаф аз амалисозии ин иқдом беҳтар намудани инфраструктураи маҳалла, фароҳам овардани шароити мусоиди ҳаракати нақлиёт ва пиёдагардон, инчунин саҳмгузорӣ дар ободии маҳал ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ мебошад. сокинон аз оғоз гардидани чунин корҳои ободонӣ хеле хушҳол ҳастанд. роҳҳои маҳалла солҳои зиёд ба таъмир ниёз дошт. имрӯз бо дастгирии мақомоти маҳаллӣ ва саҳми соҳибкорону сокинон ин масъала ҳал шуда истодааст. ба гуфтаи масъулон, корҳои роҳсозӣ тибқи нақша идома дошта, дар дораи омодагиҳо ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон боз як қатор тадбирҳои ободонӣ ва созандагӣ дар маҳалла амалӣ мегардад. маврид ба зикр аст ки саҳмгузории сокинон ва соҳибкорон дар ободонии маҳалла намунаи равшани ҳамкории ҷомеа ва мақомоти маҳаллӣ буда, барои боз ҳам зебову обод гардидани пойтахт мусоидат менамояд. ҳамин аст ки чунин иқдомҳо дар аксари кӯчаҳои маҳаллаи гулпарвари ноҳияи фирдавсӣ амалӣ гардида истодааст. ҳоло дар шаҳри душанбе авҷу сурати корҳои ободониву созандагӣ дар заминаи дастури супоришҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва тадбирҳои созандаву самарабахши раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар иншоати таъиноти гуногун идома дорад. дар татбиқи ин раванд сокинони зарканор набуда пайваста аз худ фаъолмандӣ нишон медиҳанд. تامین امنیت و تحکیم همکاری مقامات حفظ حقوق با جامعه یکی از سمت‌های مهم فعالیت مقامات کارهای داخلی به شمار می‌رود. با این مقصد در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71 ناحیه شاه منصور حسابدهی ناظران منطقوی شعبه‌های میلیسیای 9 و 11 شعبه وزارت کارهای داخلی 2 در ناحیه شاه منصور با ساکنان منطقه‌های خدمتی برگزار گردید. در هفته ملاقات ناظران منطقوی اید به فعالیت خدمتی و جنایتکاری در حدود خدمت رسانی معلومات پیشنهاد نمودند. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 71 ناحیه شاه منصور با تشبث شورای جمعیتی اید به اصلاحات میلیسیا در نظر ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه واخوری حساباتی ناظران منطقوی شعبه‌های میلیسیای 9 و 11 شعبه وزارت کارهای داخلی 2 در ناحیه شاه منصور با اشتراک ساکنان، فعالان محله‌ها، نمایندگان مقامات محلی و دیگر قشرهای جامعه برگزار گردید. ضمن چوره‌بینی ناظران منطقوی اید به فعالیت خدمتی خود در دوره حساباتی معلومات مفصل پیشنهاد نموده از نتیجه‌های کارهای انجام داده شده در سمت تامین ترتیبات جمعیتی، پیشگیری جنایتکاری، مبارزه با حقوق ویرانکنی‌ها و تحکیم همکاری با اهالی حسابات دادند. طبق نقشه چاره‌بینی شورای جمعیتی ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه با اهالی محله‌های خواران، زیبنیسا، بستان 1، بستان 2 بدخشان 1 و بدخشان 2 واخوری گذاردیم. مقصد واخوری ما با اهالی در آن میباشد که در یک جایگی باید پیش شامل شوی جانان با تروریسم، اکستریمیسم، شامل شوی جانان با نشماندی رو باید پیشگیری کنیم.
ҳаминро қайд кардем ки милисия ба танҳоягӣ наметавонад ҷинояту ҷинояткорро пешгирӣ кунад ва ошкор кунад. Аз аҳолӣ даъват мекунем бо милисия ва ба назирони минтақавӣ ҳамкорӣ зишт дошта бошанд. қайд гардид ки дар ин давра баҳри нигоҳ доштани суботу оромӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва пешгирии омилҳои номатлуб миёни ҷавонон наврасон як қатор чорабиниҳои мақсаднок амалӣ карда шуданд. ҳамчунин корҳои фаҳмондадиҳӣ вобаста ба риояи қонун, эҳтироми арзишҳои миллӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ мунтазам роҳандозӣ гардидааст. таъмини бехатарии ҷомеа ин мақсад аст. пас ҳамкории милитсия бо ҷомеа ин ҳамон мақсад аст. Дар ин суҳбат мо пай бурдем, огоҳ шудем ки яъне таъмини бехатарии ҷомеа ин пеш аз ҳама ҳамкории нозирони минтақавӣ бо аҳолӣ аст ва гуфтугӯи тарафҳо дар ин вохӯрӣ шунида шуд. дар ҷарони вохӯрӣ сокинон низ фаъолона иштирок намуда фикру пешниҳодҳои худро оид ба беҳтар намудани вазъи тартиботи ҷамъиятӣ ва тақвияти ҳамкории мақомоти корҳои дохилӣ бо аҳолӣ баён карданд. масъулин ба саволҳои иштирокчиён посух дода ҷиҳати бартараф намудани мушкилоти мавҷуда ва боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти хизматӣ изҳори омодагӣ намуданд. дар анҷум ҷонибҳо аз ҳамкории судманд изҳори қаноатмандӣ намуда барои идомаи чунин мулоқотҳои созанда ва густариши ҳамкории мутақобила таъкид карданд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе вохӯрии судманд бо сокинони маҳаллаи камоли хуҷандии ноҳия баргузор гардид. дар раванди чорабинии масъалаҳои муҳими соҳа мавриди баррасии ширкатдорон қарор гирифт. дар доираи нақшаи чорабиниҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ва кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи шоҳмансур мулоқоту суҳбатҳои судманд бо аҳолӣ дар шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт доир карда мешавад. ҳамоиши навбатӣ дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 39 ташкил карда шуд. дар вохӯрӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи шоҳмансур, намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи шоҳмансур ва масъулини маркази тадқиқоти стратегӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуда оид ба масъалаҳои муҳими ҳаёти ҷомеа ибрози назар карданд. зимни суханрониҳо ба масъалаҳои пешгирии хурофотпарастӣ ва ифротгароӣ, роҳ надодан ба ҷалби шаҳрвандон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, пешгирии таълимоти ғайриқонунии динӣ, таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ, тақвияти ҳисси ватандӯстӣ, тарбияи дурусти наврасону ҷавонон, омӯзиши илму дониш, касбу ҳунар ва забонҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. ҳамзамон иштирокчиён зарурати баланд бардоштани фарҳанги шаҳрнишинӣ, риояи талаботи маромномаи сокини пойтахт ва саҳмгузории фаъолонаи шаҳрвандонро дар ободиву пешрафти ҷомеа таъкид намуданд. дар ҷараёни вохӯрӣ инчунин масъалаҳои марбут ба татбиқи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, омодагиҳои ҳамаҷониба ба таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва аҳамияти ташаббуси эълон гардидани соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта, ба сокинон тавсияҳои мушаххас пешниҳод шуданд. таъкид гардид ки таҳкими худшиносии миллӣ, арзгузорӣ ба арзишҳои давлатдорӣ ва иштироки фаъоли шаҳрвандон дар корҳои созандагиву ободонӣ аз омилҳои муҳими рушди устувори ҷомеа ва пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол ба шумор мераванд. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19 шаҳри душанбе бо ташаббуси маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон семинари омӯзишӣ барои кормандони муваққатии марказҳои имтиҳонӣ баргузор гардид. шарҳи бештар дар ин бора. бо мақсади омода намудани кормандони муваққатие ки дар марказҳои имтиҳонӣ ба сифати роҳбари маркази имтиҳонӣ, ёвари роҳбари маркази имтиҳонӣ ва маъмури имтиҳон дар марказҳои имтиҳонӣ ба кор ҷалб карда мешаванд, семинари омӯзишӣ бо иштироки намояндагони маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар семинар роҳбарияти маркази миллии тестӣ, кормандони муваққатии марказҳои имтиҳонӣ ва дигар масъулин иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни ифтитоҳи машғулият ҳозирин бобати ҳадафи семинарҳои омӯзишӣ ва гузаронидани имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурӣ дар соли 2026 суханронӣ намуда таъкид карданд ки гузаронидани имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ таъмини шаффофияту адолат дар он ва пешгирии падидаҳои номатлуб, амалҳои коррупсионӣ аз мову шумо вобастагии зиёд дорад. семинарҳои омӯзишӣ барои кормандони муваққатии марказҳои имтиҳонӣ то 13 июни соли 2026 идома карда дар 22 шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ баргузор карда мешавад.
صفت تحصیلات یکی از مسائل مهمترین ساحه معارف کشور به حساب می رود و این مسئله زیر توجه مخصوص پیشروی معظم ملت قرار دارد و مرکز ملی تحصیل نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برای جلب جوانان به علم آموزی و دانش اندوزی که یکی از مسائل مهمترین به حساب می رود شوراهای مشخص و عملی را راه اندازی می نماید. یکی از مسائل مهم این امتحانات مرکزانیده داخل شوی می باشد که مرکز ملی تحصیل نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان همه ساله برای شفاف و عادلانه برگزار کردن آن شوراهای عملی می اندیشد و یکی از این تدبیرها جلب کارمندان موقتی به مرکزهای امتحانی می باشد. باید گفت که طبق اعلان پیشکی برای اشتراک در آزمون انتخاب کارمندان موقتی به حیث راهبر مرکز امتحانی، یاور راهبر مرکز امتحانی، مأمور امتحان، یاور مأمور امتحان و به قید گیرنده مرکز امتحان 4047 نفر خواهشمند حجت پیشنهاد نمودند. بعد از آموزش و تحلیل ها به 3765 نفر خواهشمندان اجازه داده شد تا که در سمینارهای آموزشی مرکز اشتراک نمایند. از بین آنها 2600 نفر به حیث راهبر مرکز امتحانی، یاور راهبر مرکز امتحانی، مأمور امتحان، یاور مأمور امتحان و به قید گیرنده مرکز امتحان انتخاب و به کار موقتی در مرکز جلب کرده می شوند. و در عین حال کارمندان موقتی که به مرکزهای امتحانی همچون راهبر مرکز امتحانی، یاور راهبر مرکز امتحانی و مأمور در مرکز امتحانی به کار جلب کرده می شوند از سمینارهای مخصوص گذرانیده می شوند و مقصد این سمینارها آموزش کارمندان موقتی برای مرکزهای امتحانی و آماده کردن آنها به امتحانهای مرکزانیده داخل شوی می باشد که عین زمان در 22 شهر و ناحیه‌های جمهوری سمینارها آغاز گردیدند و این سمینارها از 8 تا 13 ایون سال روان ادامه خواهد کرد. گفتند با مورد است که در سمینارهای آموزشی که تا 13 ایون ادامه می‌یابد 35 نفر کارمندان دفتر اساسی مرکز و 68 نفر ترینران کارمندان موقتی را برای برگزاری امتحان‌ها در مرکزهای امتحانی که در شهر و ناحیه‌های جمهوری تشکیل کرده می‌شوند آماده می‌سازند. тамошобини азиз акнун таваҷҷӯҳ намоед ба як хушхабар. тоҷикистон бори аввал мизбони мусобиқаи байналмилалии гран-при байни ҷавонон хоҳад шуд. мусобиқа рӯзҳои 24-25 октябри соли равон баргузор гардида, ҳадаф аз он фароҳам овардани имкониятҳои бештар барои ҷудочиёни ҷавон ҷиҳати рақобат дар сатҳи байналмилалӣ, ҷамъоварии имтиёзҳои рейтингӣ ва омодагӣ ба мусобиқаҳои бузурги ҷаҳонӣ мебошад. интизор меравад ки мусобиқаи мазкур беҳтарин ҷудочиёни ҷавонро аз кишварҳои гуногун гирди ҳам оварда ба рушди насли нави варзишгарони این رشته مساعدت نماید. ҳайати довароне ки бозии дуюми дӯстонаи дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва ҳиндустонро ҳакамӣ мекунанд маълум гардид. довари марказии ин вохӯрӣ довари фифа Аҳрол Ризқуллоев аз Ӯзбекистон таъин шуд. ба ӯ доварони ёвари фифа аз Ӯзбекистон Алишер Усмонов ва Ислом Азимов кӯмак мерасонанд. ёдовар мешавем ки бозии дӯстонаи дуюми мунтахабҳои тоҷикистон ва ҳиндустон рӯзи 9 июн дар варзишгоҳи марказии Ҳисор соати 20 оғоз мешавад. тамошобинини азиз, бо расидани тозатарин хабарҳо дар нашрҳои минбаъда шуморо ошно месозем. хайр, саломату сарбаланд бимонед.